дар ноҳияи абдурраҳмони ҷомӣ бо мақсади беталаф ҷамъоварии ҳосили пахта кормандони идора, ташкилот ва муассисаҳо барои ҳарчи зудтар ҷамъоварӣ намудани пахта ки яке аз маҳсулоти хуми содироткунанда дар кишвар унвон мешавад ба ҳашар баромада дасти кӯмак ба кишоварзон мерасонанд. Бояд гуфт ки имсол хоҷагидорони ноҳия дар майдони 8100 гектар кишти пунбадона гузаронида дар натиҷаи коркарди саривақтии агротехникӣ ҳосили хуб ба даст оварданд. аз рӯи маълумот аз шумораи 8100 гектар кишти анъанавӣ дар майдони 570 гектар тухмии мутобиқ ба минтақа кишти зери плёнка гузаронидаанд. аз рӯи маълумот бори аввал хоҷагидорон аз ин усули нав истифода намуда бо тавсияи олимони мутахассисон ҳосили хуб парвариш намуда имрӯзҳо ба ҷамъоварии ҳосили пахта машғул мебошанд. ба гуфти сардори риёсати кишоварзии ноҳия барои дастгирӣ ва кӯмак ба марди деҳқон семинарҳои назариявию амалӣ гузаронида шуд ки ин дар пешрафти соҳаи пахтакории ноҳия мусоидат намуд. тибқи иттилоъ шумораи зиёди кормандон аз ҷумла кормандони шуъбаи муориф, тандурустӣ, фарҳанг, кумитаи идораи замин, дастсароҳои пахтазори ҷамъияти шаҳраки хоҷамастон ва ҷамъияти деҳоти меҳрободи ноҳия ба ҳашари пахтачинӣ баромада дар ин рӯз барои таъмини иҷрои дурнамаи ҳосили пахта самихтро гузоштанд. тамоми ташкилоту муассисаҳои ноҳия барои ҷамъоварии ҳосили пахта сафарбар гардиданд. дар баробари дигар ташкилоту муассисаҳо мо кормандони бахши фарҳанги мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии ноҳияи абдурраҳмони ҷомӣ барои ҷамъоварии ҳосили пахта дар хоҷагиҳои деҳқонӣ сафарбар гардидем. имрӯз дар хоҷагии деҳқонӣ бобои камолиддин мо қарор дорем ва чӣ хеле ки мебинем бисёр ҳосил дар хоҷагии деҳқонӣ хуб аст ва мо аз субҳи саҳар оғоз кардем пахтачиниро. дар натиҷаи миннати шабонарӯзӣ ва интихоби дурусти тухмии хушсифат марди деҳқон ҳосили хуби пахта парвариш намуданд ки имрӯз самараи дастранҷи хешро ҷамъоварӣ менамоянд. аз рӯи мушоҳидаҳо дар саҳро ҳосили пахта фаровон буда хоҷагидорон кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки ҳосилро сари вақт ҷамъоварӣ намуда ба нуқтаҳои қабули пахта супоранд. аз рӯи маълумоти оморӣ хоҷагиҳои деҳқонии пахтакор то ба имрӯз ба хирмани ноҳия зиёда аз 68% дурнамои пахтаро ба иҷро расонидаанд. баъди таъмини иҷрои дурнамо масъулин мақсад гузоштанд ки ҳар ҳафта рӯзҳои истироҳатӣ ҳамин гуна ҳашари пахтачиниро баромонанд то ин ки ҳосили дар саҳро буда беталаф ҷамъоварӣ гардад.